Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама кас аз созои хубен, саломатитон хубе. Пеш аз ҳама Худованд ҳар яки шуморо соғ ва саломат нигаҳ дорад, муҳтоҷи номардотон накунад. Бародарои азиз, илтимос, ай ҳаматон хоҳиш, якдонагӣ лайк ва ҳатман дар канали мо подписаться шавед. Ҳаррӯза видеоҳоро ай канали мо метавонед оиди курс тамошо кунед. Ва ногуфта намонад, бародарои азиз, ин як хушхабаре, ки 1000 рубл 130 сомон шуд, яъне ки 1 сомон боло шуд аз дина пасай обед, яъне ки бегоҳ. Ва, бародарои азиз, Бонки Миллии Тоҷикистон, бонки Эсхата, Спитамен бонк, Ҳумо, Душанбе Сити, инҳо 1000 рубл 130 сомон шуд. Ва дар бонки аввалин, бонки молиявии хурд, Бонки Байналмилалии Тоҷикистон, 1000 рубл 129 сомон дар аввалин бонки молиявии хурд ва Бонки Байналмилалии Тоҷикистон.